Дигар ҷо съёмка кардем. Пахтагӣ меган ёра, халатҳои пахтагӣ, истеҳсоли Ӯзбекистон. Ина расцветкошон ҳамаш аст. Размери то 56-а метавонед ки заказ кунед, то размери 56-а ҳастай. Ина халатҳои мехоҳад ки саломатиш бо нағзтар бошад. И синтетик нест, халатҳои пахтагиай, нархшон 250 сомон. Хай, дора, ба фикрам, таркибиш да синтетик дора, кам дора. И хел полный пахтагӣ нест. Чиба ки пад наметаҳанд, мо пурсидем, мега, пад наметаҳанд. Вақте ки пад надоданда, уже дора, таркибиш да дора, кам дора. Марҳамат, бинед, то размери 56 харидоро халатҳои пахтагӣ. Мием бозори Корвон, ҳафтум дарвоза, бозори Корвон, бозори Нав, ҳамин тараф, шашум ряд. Шашум ряда қадошон дурозшон ҳастай. Ё брюк доранд, брюк доранд. Ба фикрам, ҳамаш брюк дора, ба фикрам, ҳамаш брюк дора. 250 сомонай брюк дорош. Стилшон стили туркӣ, чихелик намеёд, ҳастанд туркиёш ҳастай, 500 сомон ҳастанд, 600 сомон, 450 сомон, 300 сомон. Платьёи бамбукӣ баъд ҳастай, бо ай материали бо тиныктарам кардагиянд, маечныйам доранд. Вообще на 130 сомон платьёи бамбукӣ ҳастай, ламиражи ҳастай. Вообще ки чизи даркоритонам меоен. И шашум ряд, дарвозаи бозори Корвон, бозори Нав, ҳафтум дарвозаи бозори Корвон. На чизе ки наинҷа шумо мебинед, на блестящиёша, ба фикрам ки иам 130 сомона. Ман як ҳайрон мешавам чизода ки беҳад конкуренция сахт рафтаистай, моделҳо тез тез алиш мешаванд, дизайнҳо ҳар рӯз алиш шидаистанд. Як кирта меоя, ҳамун киртара бо як моҳ пас намеёбӣ. Барои ҳам шумо метавонед ки чизи маъқултона сразу заказ кунед. Неё 130 сом, 140 сомон. Нархшон ай качествои материал зависит мекунад. Ноз ман пешакӣ 250 нишон додам, кирто то 280, 300 сом буданд. Ина ҷа арзонтарош ҳастай, бо 130 сомон донаай, нархи дона 130 сомон. Инаё материалаш ламиражиам ҳастай, бамбукишам. То размери 54 ҳастай, 54. Инаи моделҳо то размери ай 46 сар мешава то 54, 130 сомонӣ, 130 сомонӣ. Ба дараҷаи олӣ зуранд, нархҳошон хати хичон туғрӣ гирифтагиай, бисер доранд, бисёрш пешошон навистагиай, санг задагишам ҳастай, бесангшам ҳастай. Ина марҳамат, шумо меоед ҳафтум дарвозаи бозори Корвон, шашум ряд. Инами чизоро ҳамаша айпеш дида метавонед. Вақте ки айпеш бибинӣ, бо метавонӣ ки баъд хулосата буброрӣ, харидорӣ бикунед ё накунед. Дар бозори Корвон арзонтарин ҷош ҳамин бозори Корвон, ҳафтум дарвозае ки шумо метавонед чизи дилхоҳатонро ба нархи арзон дастрас кунед. Дар бозори Корвон, ҳафтум дарвоза, шашум ряд. Инаё бо бегилш ҳаста, ам бегилш ё однотонный ҳа. Мақсад однотон. Ранги однотонный. Зинда бошӣ. Ина бегилш, ина шолиш. Нархи чанде? Ё 150 сомон дар дигар ҷоҳо мефурӯшанш, ма то 110 сомона мефурӯшам. Айна 40 сомон арзон. Представить кунед, 40 сомон арзон шумода метавонад ки бита шумо харидорӣ кунед, баъд дуо бутед. Ина касе ки дар Россияй, занг бизана фирмаи Дилия. Ина интернетам ҳаста, метавонед ки дар бораи качествои ҳамин чиз ай интернет маълумот бигиред. Ха, иҷода до гап зан, ака, ки чизои шумо бо хушрӯтар мефаҳмед. Ҳами фақат ҳозир мо ҳами мрамора дар ҳами бозори Корвон мо таъмин мекунем. Ина бо шол, ҳами мрамора бо ина бридагиш. Фақат ҳами бозор, дукони мо бисёртар бори Туркия мрамора фақат ҳозир. Бори якм чиз, чизи ходовой дар бозори Корвон ҳозир ҳами мраморай. Ай тамоми намудаш: румолаш, шарфаш, шарфи бридагиш, гилдораш, бегилаш, ай ҳамаи чизаш ҳаст. Инҷа мегирен, ё ҳама бори Гуанжоай, гарантия доранд, борои качественный ян, баъд гарантияшон 100%-ай. Со касе ки мехоҳа, занг бизана, мо доставка дорем.